Хуб. Схемаш аст, якум ҷой. Лойла, Амроз, Довид Таҷилӣ, Гулкишо. Ина брат, марҳамат. Фурӯши рӯзномаву маҷаллаҳо, масалан, ҳам давлатӣ, ҳам ғайридавлатӣ мустақилан аз савдо доред. Ин чӣ гуна шуд? Масалан, чӣ гуна ба саҳна омадед? Масалан, аз ӯ сол ба Валасед чӣ хел шида буд? Умуман касбият чӣ хел буд? Касбияти мо аз соли 2000-ум сар шудагия, бародар. Соли 2000-ум мо вақте ки санъаткор будем, баъди санъаткорӣ, баъд бекорӣ дар хона будем, баъдам як писари амакам маро ба поштаи ноҳия даъват кард ҳамчун хаткашон. Ман аз соли 2000-ум инҷони хаткашон шуда дар поштаи ноҳияи Фархор хаткашон шуда кор мекунам. Ва сонитар писари амакам гуфт, ки биё ба машғули рӯзнома ва маҷалла шавем. Баъд рӯзнома ва маҷалларо аз пойтахт ба шӯъбаи алоқа овардам, ба ман доданд, ки ба савдо барам. Ман савдо кардам. Соним ман ба шаҳри Душанбе рафта, аз шаҳри Душанбе ин рӯзнома маҷаллаҳоро ба ноҳияи Фархор дастрас карда меовардам. Хуб, чӣ гунае ки медонем, соли гузашта, масалан, раиси собиқи ноҳияи Фархор ба шумо мошин пешниҳод карда буд, ки масалан мошини шумо рад кардед, ки барои Валасед хуб аст ё чӣ хел аст? Аку дар ин ноҳияи Фархор ман бисёртар дар бозори марказии ноҳия рӯзнома маҷаллаҳоро савдо мекунам. Дар он бозор мошин ронда намешавад, азбаски дар он чӣ равадҳои онҳо танг, ҷояшон ноилоҷ. Барои ҳамин ман аз раиси ноҳия илтимос кардам, ки ба ман якта велосипед харад. Як велосипед харида доду. Манам шумо ҳозир мебинед, мо ба ин велосипедам дар ноҳияи Фархор ҳам бозори марказӣ, ҳам идораву муассисаҳо, ҳам ба тамоми кӯчаҳои ноҳия рӯзнома маҷаллаҳои худро дастрас мекунам. Аз соли 2000-ум умуман ба деҳот ҳам меравед, тақсим мекунед, ҳам Валасед? Бале, ман ҳамчун аз саҳар хеста ба ноҳияи, ба колхози коммунизми ноҳия, ба он ҷо бо велосипедам рафта. Бигем, дар шароити ҳозира фурӯши рӯзнома чӣ хел аст? Муштариён умуман рӯзномаро чӣ хел харидор мекунанд? Фурӯши рӯзнома дар ноҳияи Фархор беҳтарин аст. Дар ноҳияи Фархор ман соли 2000-ум 400, 300 дона газет меовардам. Ҳозир тақрибан 3000, 2000 газет савдо меравад, хушрӯ савдо мешавад. Дар як ҳафта? Дар як ҳафта. 3000 газет? 3000 дона, 3000 нусха газет хушрӯ меравад. Боли бест, бест, олям ҷанҷо бест. Ташкилотчиву ами сидқи дил вазифаашона иҷро. Хуби, тинҷи, олия. Ой, газетои падарадро гиред. Хайна. Гой дире ки омадем дига. Ака омад, газетҳоятро гиред. Марҳамат. Ман Умаров Қувват, иҷтимоъкунандаи ноҳияи Фархор. Хуб, чанд сол шид шумо, масалан, мо аз соли 2000-ум ки ҳамин газети варзиш меброя, ҳамин газетҳоро аз 2001-ум, аз 2000-ум мегирем. И чӣ хел аз худаш меорад? Муҳаббат дар район пушкинашно мекунем. Дар байни район ҳамин паҳн шида, дига ҳамин доим ждать мекунем. Ба хонара меора? Ба хонара меора. Имҷа ки омад, телефон мекунам, меем, почтаҳоро мегирем, мерем хона. Мегирен, мерен. Аз соли 2000-ум ҳам хел хизмат? Аз соли 2000-ум.